3, 4, 5. афзоиши шумораи пулҳои фарсудаи 1, 3 ва 5 сомонӣ дар муомилот баҳсу ҷанҷолҳои харидору фурӯшанда ва ронандаву мусофиронро дар Тоҷикистон зиёд кардааст. ҳам ронанда, ҳам мусофир, ҳам харидор ва ҳам фурӯшанда мехоҳанд аз ин пулҳо зудтар халос шаванд. میگم برین علیش که آخه ما با 5-10 بانک رفتن ما چیکار کنیم این همه روز سه تاش قدیم جنجال شدیم که ما پولی ناوتید میگن ما کار اگه جو میویم پولی برای سه سو ما بانک رویم. بانک ملی تاجیکستان میگوید افزایش پولهای فرسوده در حالی است که این نهاد از گردش برآوردن آنها را نسبت به قبل بیشتر کرده است. از معاملات گرفته شده 342 میلیون گرفته شد. این 18% زیاد است نسبت به январ июни соли 2016. در январ июни соли 2016 290 میلیون بود. در январ июни соли 2017 این به 343 میلیون برابر است. масъулони бонки миллии тоҷикистон сабаби зуд фарсуда шудани пулҳои хурди 1, 3 ва 5 сомониро ба шеваи нодурусти нигаҳдории пулҳои коғазӣ рабт медиҳанд. баъзе пулҳои хурд ва ҳатто пулҳои коғазии чандрақамӣ низ ба андозаи чиркин ҳастанд ки ҳангоми ба даст гирифтани онҳо аз зеҳн ин андеша мегузарад ки оё дар дохили он чанд микроб бошад. тоҷирон мегӯянд ки ин пулҳоро бо дили нохоҳам танҳо аз маҷбурӣ мегиранд. چرکینه یا خیلیش نه بسیاری نبینم اش چرکینه لیکن می تمام نگیریم خیلیش کی میگه پولی ملی رو ما قدر میکنیم و میگیریم شو میکنیم چی نه داریدگی اینا دیگه گوجهشی با کار میره نگاش رقمش даже نمیتوانی روی یامش نیمش است نیمش نیست. масъулони бозорҳои тоҷикистон мегӯянд роҳи аслии ҷамъоварии пулҳои фарсуда таъсиси бонкҳои сайёр бо автомобил дар бозору нуқтаҳои таҷаммӯи мардум аст, зеро аксари кулли тоҷирон ва шаҳрвандон вақт ва ҳавсалаи бонкравӣ надоранд. ба қариби моҳи май аз тарафи бонки миллӣ як тариқи автомобили бонки сайёр ба дохили бозор ворид шуданд. тариқи мактуб мо қабул кардем. муддати 2 рӯз онҳо ба иваз кардани пулҳои фарсуда бо соҳибкорон яъне ки ҳамкорӣ кардан. аксарияти соҳибкорҳо ки пулҳои фарсуда меоянд онҳо ҳамчу меҳнати шахси худшон ҳастанд дар як тараф захира мекунанд анҷом мекунанд. омадан акун мо надонистем чанд қадар маблағ но ба қадри имкон аз муомилот ҳамин пулҳои фарсуда яъне аз тарафи соҳибкорон супорида шуд ба пулҳои нав алиш карда шуд. бонки миллии тоҷикистон тасмим гирифтааст ки бо нашри тангаҳои 1, 3 ва 5 сомонӣ дар рӯзҳои наздик ба мушкили пулҳои фарсудаи хурд дар гардиш расидагӣ кунад. дар бозори тоҷикистон мисли бозорҳои дигари минтақа аз ҳама бештар пули хурд дар муомилот аст. барои намуна теъдоди пули яксомонӣ дар бозор беш аз 41 миллион адад ё 19% шумораи умумии банкнотҳоро фаро гирифтааст.